дуруд дӯстони азиз, дуруд нафароне ки бо канали мо ҳастед, моро тамошо мекунед, сообществои моро мехонед. Каме суҳбат мекунем пеш аз блогро оғоз кардан. Дӯстони азиз, дар Олмон аз 16 декабр карантини яъне хеле шадид эълон шуд. ба кадом маъно? имрӯз дидам ҳама мағозаҳои яклухтфурӯшӣ ва либоса маҳкам, фақат хӯрокаҳои асту кушода аст ва аптекаҳо, яъне дорухонаҳо. дӯстони азиз, тавре мебинед ҳавои баҳор барин, гармак, як бор барф борид, мисли барфҳое ки Тоҷикистонда будем кам кам мебориду тез қоқ мешуд. яъне он шаҳре ки ман зиндагӣ мекунам, яъне собиқ ГДР мебошад, коммунистӣ мегӯянд. инҷо бештар русзабоно, армянора дидан мумкин аст. бисёриҳо забони русиро медонанд. переселенс аз муҳоҷирони немис олмониҳое ки решашон олмониву вале дар Қазоқистону дигар давлатҳои шӯравӣ зиндагӣ мекарданд, бештар онҳо зиндагӣ мекунанд ва бисёртар. инҷо шумо мусайфетҳо, кампираконро дидан мумкин аст. ба гуфти як нафар дӯсти ман, шаҳри кампирако ором аст, ба ман писанд аст, гӯё ки дар як шаҳр деревняи Москва гашта истодаам, яъне ки беғавғо. вақте ки мо дар Берлин тамошо рафтем, пойтахти Германия аз ба мо хеле наздик аст, ба ман писанд наомад Берлин. дар он ҷо криминал бисёр аст, кӯчаҳо чиркин, мардуми ғайр, яъне дигар миллатҳо ҳастанд, байни якдигар баъзеш, ҳамаш не. масалан криминалаш бисёрай. пойтахт дар тамоми дунё, пойтахт ҳама вақт серғавғо аст. барои ҳамин берун аз пойтахт зиндагӣ кардан ба фикри ман ҷои ором хубтар аст. тавре дида истодаест, дар ин моҳи декабр ҳама ҷо сабз аст ва ман эҳсос намекунам ки зимистон соли нав омадааст. бисёриҳо шумо даъво мекунед ки соли нав ҳаром аст, соли нав ин хел аст. ман шуморо мефаҳмам, алҳамдулиллоҳ ҳамаи мо мусулмонем, вале ин гапҳоро шумо наметонед ки масалан ба сари як кас бор кунед, чунки шумо ҳаматон нафарое ки дигароро таъхир мекунед, аз кӯдакӣ ҳамроҳи падару модар соли навро қайд мекардед ва аллакай ин анъана аз байн рафтааст. ин ҳар кас худаш ихтиёр дорад. дӯстони азиз, ки соли навро қайд кунад ё на, алҳамдулиллоҳ ҳамаи мо мусулмонем, вале як каса таъқир кардан дар кор нест. ҳар кас худаш ақли солим дорад ва аз рӯи ақли солим метавонад ки андеша кунад дар зиндагиаш ки кадом корро кунад, кадом корро не. ҳамин тавр не, таъқир дар кор нест. дӯстони азиз, каме дар бораи зиндагӣ дар Олмон нақл мекунам. бояд ки дар ин ҷо он нафарое ки мехоҳанд биёянд, ҳатман забони олмониро донанд. яъне барномаҳое ҳастанд ки шумо бо ройгон, бо дониши худ дар асоси тести олмонӣ метавонед ба донишгоҳҳо дохил шуда шумо дар Олмон кору зиндагӣ кунед оянда. вале ҳоло роҳҳо маҳкам аст ва яъне каме маҳдуд шудааст дохил шудану дигару дигар. дӯстони азиз, шумо савол метиҳед ки масалан маоши мардум чӣ хел аст? ҳар хел сар мешавад маоши мардум. масалан меҳнат кунед, ҳатман шумо маоштона пардохт мекунанд, вале чӣ минус аст? нархҳо хеле қимат. ман ба шумо нишон додам ки чӣ қадар дар мағозаҳо пуле ки масалан маош дода мешавад чӣ қадар қимат аст. масалан 1 евро мешавад 14 сомон қариб ва дар 1 евро шумо якта хлеби сиёҳ мегиред. тасаввур кунед ки 1 евро 14 сомонда як дона зелен кабутӣ, масалан гашнич ягон чӣ мегиред, бо дар баъзи мағозаҳо гашнич, пиёз хеле қимат аст.
яъне маошҳо ҳархел аст аз 400 ин тараф сар мешавад 400 евро то 1,5-2,000 евро вале пуле ки шумо мегиред ҳатман ба андоз меравад яъне андози давлатӣ боҷи давлатӣ хеле зиёд аст барои ояндаи кӯдакон барои некуаҳволии он пирамардум кампиракое ки мисол оянда ҳамаи мо нафақа мерем агар худованд хоста боша масалан барои онҳо аз ҳисоби андози мардуми коргар яъне захира менамоянд ҳама чӣ дар назорат аст. дӯстони азиз акнун суҳбати мо камтар гарм шуд шумо мегӯед ки мепурсед ки прямои эфиротон кай сар мешавад ҳар рӯз ният мекунам вале прямои эфири мо дар канали дуюми ман блогер ки махсус барои блогеро ва подписчико яъне савол бисёр метиҳанд барои онҳо яъне омода шудааст ва дар канали дуюми ман блогер ман барои шумо прямои эфирора сар мекунам. Прямои эфирои мо чира фаро мегирад? Саволу ҷавоб викторинаҳора мемонам дар сообщество. Шумо вора мебинен ва ба саволои мо ҷавоб метиҳед. Аввал даври бепул аслан ман хуш яъне конкурс гуфтани чизро дӯст надорам барои он ки муҳокимаҳо хеле зиёд мешаванд вале барои мағзи сари шуморо ба ҷунбиш овардан мо викторинаҳо мегузаронем. мо пеш шоми ғарибон доштем ҳар бегу дар эфири ман шоми ғарибон мерафт ҳамаи шумо дар ёд доред чӣ қадар як гурӯҳи хуб будем ҳеҷ кас ҳақорат намекард якдигарро эҳтиром мекардем ва он нафаре ки агар гапи бад мегуфт аллакай болои сарашда мехӯрд яъне ба чорни списка мерафт. дӯстони азиз акнун бо мо бошед. дӯстони азиз блоги мо идома дорад. тавре хабар доред Сабринаи Назрӣ яъне ӯ яке аз ситораҳои телевизион ситораҳои инстаграм. Сабринаи Назрӣ ҳамчунин ҳунари актёрӣ ҳам дорад дар филмҳои бадеӣ нақш бозидааст яке аз ситораҳои дурахшони инстаграм мебошад бисёр як ҷавонзани зебо босавод мебошад ва Сабринаи Назрӣ рӯзи 23 декабр пеш аз соли нав тӯи арӯсӣ дорад. имрӯз фотиҳа тӯй дошт ва ҳамаи шумо дарак доред ва медонам ки тамошо ҳам мекунед шумо Сабринаро. Сабрина дар қатори 10 нафар блогерони машҳури инстаграм дохил шудааст. яке аз 10 гунаҳо мебошад ки подписчикош хеле зиёд мебошанд ва ӯро ҳама тамошо мекунанд. барои Сабринаи азиз зебо нозанин мо аҳли канал ва ҳамватанон барояш бахти сафед мехоҳем ва мегӯем ки дар ин базми тарабобод бигардад хонаи обод бихоҳем нури хуршедӣ барои келину домод. дӯстони азиз акнун ба бахши навбатӣ мо посилкаи соли навӣ гирифтем аз як нафар тамошо кунед. дӯстони азиз аз як шиноси хонаводагӣ аз як холаи олмонӣ ба Юсуфҷону Муҳаммадҷон посилка омад ҳозиракак. ҳозир посилкаро мекушоем кубукшош дарунаш чӣ боша барои Усуфчик ҳозир мекушоем ҳозир посилкаро кушоем чӣ боша. дӯстони азиз ҳар соли нав мо Юсуфда падарка мекардем ин соли нав худоҷон дод падаркашро икардам. ҳозир бакушом ё худод мекушоем соли нави ҳамаи шумо муборак боша. дӯстони азиз мо аз кӯдакӣ соли нава қайд мекардем. кубинем Юсуфчик да чӣ оварда посмотрим гуфтӣ о Юсуф кубукшо Лего ҳай это мой, это мне, а это твой, это мне. боша Кто ты хочешь, это или это? ҳани вау дӯстои азиз анаи барои Юсуфчик чизе мошинча буда Это Лего. лего Лего. анаи ку и китобора падарка кадай и комплект чай кудо чай Мамад
Beauty кубокшош ягон духи пухия чи овози дӯстои азиз Mind Master ичи барои саломатия ба фикрам дӯстои азиз барои саломатия Vita Active ё витамина Муҳаммада духи мардакӣ ина Это биоча. ҳозир Mind Master ё доруа ё духи бошам пробне Муҳаммад чи Кипатар кадодак. Final Beauty диде дӯстои азиз ҳозир ман шумода нишон метавам иҷа ҳар хел глакоа нигоҳ кунед Кипатар какадак. нигоҳ кунед ташаккур ба холаи Олмонӣ холаи Нели ташаккури зиёд дӯстони азиз дар ин бахш мо хӯриш аз боқлаҷон мекунем бисёр осон аст барои ин меравад каме чеснок масалан 2 зубчики чеснок мурчи сиёҳ уксус об нигоҳ кунед ва равған аввал мо намак мекунем 15 дақиқа места гирд бирен боқлаҷоне ки талхиша бигира намак баъд бирён мекунем баъд дар як косача оба қати камакак ним қошуқча уксус якҷоя мекунем нигоҳ дорена дар анамо оби уксус қатӣ метавонем ки мурч андозе агар ки мувофиқи хоҳиштон боша ҳар як боқлаҷони пухтагира бирён кардагира медозем мегирем ва чеснокам майда карда болошта мерезем агар укроп дошта боше бисёр бамаза мешавад бо мо бошед худованд нигаҳбонатон блоги мо ба охир расид умедворем ки моро шумо дастгирӣ мекунед ва лайку комментарияи худро дареғ намедоред